дирӯз тариқи расонаҳои хабарӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ воқиф аз он шудам, ки дар баробари сарфароз гардонидани яке аз узви фаъоли ҳаракатҳои уйғурӣ Илҳом Тухтӣ, ки дар яке аз зиндонҳои ҷумҳурии Чин дар маҳбас ҷойгир аст, дар ин баробар ба яке аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бо Бузургмеҳр Ёров, ки бо ҷурми гӯем ки қаллобӣ ҳимоят аз гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ кардааст ва бо ин ҷурм дар зиндони ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, низ дипломи ин ҷоизаи Вацлав Гавел бо сарфароз гардонида шудааст. албатта ман ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон чунин ақида дорам, ки боиси таассуф аст, ки имрӯз ҷомеаи Аврупо, ки бисёр аз ҳуқуқу озодиҳои инсон ҳимоят мекунанд, созмонҳое ҳастанд, ки албатта аз ин ҳуқуқу озодиҳо ҳимоят мекунанд, ба нафароне чунин ҷоизаҳоро сарфароз мегардонанд, ки онҳо арзанда нестанд. ва бояд қайд кунам, ки албатта чунин ҷоизаҳо хуб аст, ки ба нафароне ки озодихоҳ ҳастанд, барои миллату ватани худ гӯем ки кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ба мисли миллати курдҳо бошад, ки онҳо соҳибдавлат нестанд, дар як ҷумҳурии соҳибистиқлол масалан зиндагӣ мекунанд ва ҳамин истиқлолияту ваҳдату сулҳу оромии як кишварро зери хатар мемонанд. Вақте ки чунин ҷоизаҳоро албатта сарфароз мегардонанд, ин боиси таассуф аст. аз ҳамин хотир ман ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳурӣ хостам, ки фикру ақидаи худро дар ҳамин самт пешниҳод кунам ва аз дигар шаҳрвандон хоҳиш мекунам, ки фикру ақидаи худро ҳамчун вокуниш ба асосгузорони ҳамин ҷоизаи Вацлав Гавел ва умуман ба ҷомеаи шаҳрвандии Аврупо пешниҳод кунам, то ин ки аз чунин гурӯҳҳое, ки масалан гурӯҳҳои хурди ақидаҳои террористӣ экстремистӣ дошта, масалан ҳимоят накунанд ва ба хотири масалан ҳимоят аз чунин гурӯҳҳои хурд равобити дӯстию ҳамкориҳоро, масалан ҳамкориҳое ки бо ҷумҳурии Тоҷикистон доранд, зери гӯем ки хатар нагузоранд.